Муҳаббатшо Рӯзадоров, вакили Маҷлиси намояндагон дар синни 63 солагӣ даргузашт. Масъулини Маҷлиси намояндагон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, Муҳаббатшо Рӯзадоров субҳи имрӯз 19 март дар манзили зисташ дар шаҳри Душанбе вафот кард. ҳамкорони Рӯзадоров мегӯянд, ки ӯ аз бемории дил ранҷ мебурд. ҷасади Рӯзадоров ба зодгоҳаш Нояи Рӯшон интиқол дода шуд ва қарор аст маросими ҷанозаи ӯ фардо 20 март баргузор шавад. Муҳаббатшо Рӯзадоров 13 октябри соли 1955 дар Нояи Рӯшони вилояти Бадахшон таваллуд шудааст. Ӯ қаблан аз соли 2001 то 2010 ду даъват вакили палатаи поёнии парлумон буд. Пеш аз ин 2 сол ҳамчун барномарези барномаи инсоншиносии Оғохони Чор барои Осиёи Марказӣ кор кардааст. Рӯзадоров солҳои 2006 то 2009 муовини раиси вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд. Муҳаббатшо Рӯзадоров аз соли 2009 то 2014 байси мушовири президенти Тоҷикистон оид ба илм ва технологияҳои муосир фаъолият кардааст. Баъд аз ин ӯ ба вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президент оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа гузашт ва то соли 2015 то интихоб шуданаш ба вазифаи вакилӣ дар ин мақом буд.